ассалому алайкум дӯстони гиромӣ ва подписчикони азиз. дуруди бепоён ба ҳамаи он нафароне ки моро дастгирӣ мекунанд. имрӯз мо як гурӯҳ катбонуҳои ҳунар тасмим гирифтем ки ҳунари хешро ба мардуми рӯи ҷаҳон маъруфӣ намоем. хоб инак бо мо бимонед. аввалин шида канали оилавӣ дар олмон, яъне ман мошинаи худро ба можайск, шаҳри федератсияи русия мефиристонам ба катбонуи ҳунар куртаҳои миллӣ. куртаҳои миллӣ бошад ҳунари хешро нишон дода, пешдомани оли ҷаноб духта ва мепартояд ба канали оилавӣ дар олмон. ва ман канали оилавӣ дар олмон пешдоманро баста мантӯи бо лаззат, сергӯшту серпиёз, серчаккаву серсалат омода сохта ва ғалтакро мепартоям ба Калугаи шаҳри Русия ба канали вкусняшки домашний. катбону вкусняшки домашний бошад ҳунари хешро нишон дода ба мо қаламафатири сергӯшту серпиёз омода месозад. катбону канали вкусняшки домашний ғалтакро мепартояд ба шаҳри Иркутск ба канали таомҳои болаззат. катбону таомҳои болаззат бошад самбусаи варақин, сергӯшту серпиёз ки дар як лаҳза аз рӯи миз нопадид мегардад омода месозад ва ғалтакро мепартояд ба Русия ба шаҳри Москав ба канали Мама Таҷичка. катбону Мама Таҷичка бошад ба мо як намуд таом пелмени болаззат ки дар равған зербонида шудааст омода месозад. ва дар охир ғалтакро мепартояд ба Тулский област, Федератсияи Русия ба канали Диля теҷе бошад як таоми хушлаззат бо фатири варақини резонат ва болояш аз равғани зағир ва салат пур аст ва аз хӯрданаш кас сер намекунад. ин ҳам бошад
қурутоб. ба ҳаматон ташаккур барои бо мо буданатон.